ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб дар ҷамоати деҳоти Зарбдор, маҳаллаи Файзободи Боло. Бародаро, мактаби 27 дар ан ҳамин тараф аст ва таксии доимӣ дорад. Чӣ хеле медонед, дар инҷа масҷид аст. Хонаи имрӯзаи мо дар ана ҳамин тараф мана ҳамон хона аст. Ва инами роҳ бошад, меравад ба кӯприки нав кардагӣ мебурояд. Бародари гиромӣ, беҳад территорияш территорияи хубай. мерем назди хонаро нишон медиҳам ва баъдан дохили хона мешавем. мана бародаро роҳи омадаи мо ва хонаи имрӯзаи мо. Сарҳад аз ҳамонҷо шурӯъ мешавад то ба анаминҷа дарвозаи асосӣ дорад. берун тирезо пластикӣ ва решоткаам гирифтагӣ ёки новардонаш хушрӯяка кардагӣ дар масъалаи обрехтанаш. масоат ҳамагӣ 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. мана гирдаш пурра маҳкам кардагӣ. то ахира тамошо кунед, хонаакҳои нағз дорад. дохили хонаҳо мешавем. марҳамат дӯстони гиромӣ, дохили хонаҳои имрӯза шудем. ниё кунед бародаро, як хона, ду хона, се хона верантаки дроз дора, як баромадгоҳи дига ба ӯ тараф дора. проектаки удобни инахе катаки хушрӯ кадаги иҷада мешинен. ремонтчам ремонти зури хушрӯ. ина бародарои гиромӣ, ин мешавад хонаи якуми мо. парда гирифтагӣ аст, хуб қандил дорад. абой яъне зардевори гирифтагӣ аст. хелеам хушрӯякак аст. ҳамин хонаро бовар кунед, чӣ хеле бошад, бояд тоза бошад. ҳамин хона тозааки хушрӯякак. мана бародарои гиромӣ, инаш мешавад хонаи дуюм. инаш ҳам ҳамин хел абой гирифтагӣ аст, парда дорад. мана қандил ва дар инҷа бошад ҷейбон кардагӣ. худсохт аст, касе мехарад хайраби дига худаш мегира истифода мебарад. ва инаш мешавад хонаи сеюм хона. нигоҳ кунед. аз ин хонаҳо баромадем дӯстони гиромӣ. мана дар инҷа як маконаки холӣ дорад. инаш мешавад хонаи чоруми мо. дута тиреза кардагӣ. ира мо хонаи зимистоншинӣ мегӯем бародаро. аллоҳидаки хушрӯ. дар инҷа такхона аст. ман такхонаро як нишонатон медиҳам. мана бародарои гиромӣ, инаш бошад ҳаст такхона. яъне падвалахири стилаш кардагӣ барои ҳамин мо мардум чӣ хеле дар вақти ҳосил банка маҳкам мекунем. зура инҷа дар кат кардагӣ бародаро як гала дарахтҳои мевадиҳанда дора. меҳнати зиёд сарф кардагӣ. тирезаҳои ин хона пластикӣ аст. газхона мегӯем, ошхона. дар ин қисматаш бошад аловхона. мана чакдон, дегдонча ҳама чӣ кардагӣ. дар инҷа боша як танавесаки холияки хушрӯ. гирди ҳамин ҳавлине ки тов хӯрдем имрӯз. ина бародаро нигоҳ кунед, об дорад. обаш меяд, дута об дорад. соватаки меяд. ва дар инҷа боз бочка аст барои захираи об. як дутонага бочка. ина бародарои мо. мана бародарои гиромӣ, ин аст ҳамомам кафелак гирифтагӣ. ремонтош зур, термекс дорад. стиральни машина. бародаро мо гуфта намонад, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. мана дар инҷа ҳоҷатхона. ина бародаро дарахтош дидем, мева мета нишон додистам. айни ҳол хитомлен ҳавлишам ҳавлияки хушрӯяк дар дохил ҳаст. ниё кунед, се дар хона аст. чорумхона мешавад, ошхона мешавад, аловхона мешавад, навес, ҳамом ва ҳоҷатхона. дарахтони мевадиҳанда, бочка барои захираи об. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 418 000 сомонӣ. 418 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулк ҳаст. занг занед, муомила кунед. ягон сумакша арзон мекунад. саломату сарбаланд бошед. барои реклама рақамҳои агентства.